Assalomu alaykum do'stlar aziz. Mana ma shukone profi samara barasizongi. Marhamat do'stlar, kasoni ki to'y ma'raka dora marhamat. Zeri ekran nomeromo hast zang zanon. Navorbardori kasbiy az shirkati Sanjar Media در تمام روسیه. میتونید از خدمات رسانی ما استفاده داشته باشید. همیشه با سنجر میdia بمانید. اما تمام مهاجرا برای کار خواهان خداوند همتون نگهبان باشد. در پناه خداوند مهربان باشید. اما تمام یک جهان تشکر. دوستان همه سلام. шумо дар хориҷ зиндагӣ мекунед. Агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад.